салому дуруд дӯстон. Дар ҷараёни футбол ҳодисаҳои гуногун рух медиҳанд, вале баъзан вақт рӯйдодҳое ба вуқӯъ мепайванданд, ки онҳоро дар футбол хело кам вомехӯрӣ. Маҳз чунин лаҳзаҳои нодир ва аҷибро мо дар барномаи имрӯза ҷамъ кардем ва ҳоло пешкаши шумо мегардонем. Дӯстон, мо кӯшиш мекунем, ки ҳамарӯза ба шумо дар ин канал барномаҳои ҷолибро пешкаш кунем ва дастгирии шумо хело муҳим аст. Бинобар ин лайкҳои худро фаромӯш накунед. Ба ҳамаатон ташаккур. пеш аз оғоз хӯтиррасон мекунам, ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. Тамошои ҳамаи рӯйдодҳои варзиширо ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFoot. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар бозии чемпионати Хорватия яке аз аҷибтарин голҳо дар таърих зада шуд. футболбозони Славин ҳамлаи худро бо зарба ба самти дарвозаи рақибон анҷом доданд. Туп дар асл ба сутуни дарвоза бархӯрд, вале футболбозон фикр карданд, ки ин гол аст. Рости худи манам дар аввал фикр кардам, ки инҷо гол шуд. дарвозабони Славин барои ҷаштгирии гол ба тарафи тренер давид, вале рақибон аз ин фурсати муносиб истифода карда дарҳол ба ҳамлаи ҷавобӣ рафтанд ва онро бо голи хело осон ба дарвозаи холӣ ба анҷом расонданд. танҳо баъди тамошои яке аз ҳолатҳои такрорӣ 100% маълум аст, ки туп ба сутун бархӯрдааст. дар бозии даври 25-уми Бундеслига Гановер дар майдонаш Байерро қабул кард. аз оғози бозӣ барфи бо шиддат мебурид, вале ҳарорат аз 0 дараҷа боло буд. бинобар ин барф намнок ва часпак буд. дар яке аз ҳолатҳо футболбози Гановер имкони хело хуб дошт то аввалин голашро дар ин мавсим ба ҳадаф расонад. Карагути аз дарвозабон гузашту ба дарвозаи тамоман холӣ тупро равон кард. дар рӯзи дигар ин голи 100% буд, аммо он рӯз туп назди хати дарвоза аз ҳаракат боз монд. давидани ҳимоятгари Байер хело хандаовар аст. ӯ хело зуд медавид, аммо аз ҳаракат боз монд, зеро боварӣ дошт, ки ин гол аст. аммо пас аз он ки барф тупро манъ кард, ӯ зуд давида онро аз назди дарвозааш дур сохт. бозиро ҳатто якчанд дақиқа манъ карданд, то хаторо аз барф тоза кунанд. ҳатто футболбозон ба кормандони майдон ёрӣ расонданд. соли 2017 дар Эл Классико байни Барселона ва Реал Лионел Месси аҷибтарин партофи головарро дар карьерааш анҷом дод. ҳамлагар тупро назди хат боз дошту баъдан аз Марсело гузашта ба Алеш Видал партофт кард, ки ӯ голи сеюми дастаашро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонд. гӯё ягон чизи аҷиб рух надод, вале бояд такрори ҳолатро тамошо кунем. ҳангоми рақобат бо Марсело бутси Месси аз пояш баромад ва ҳангоми партофт ба Видал Месси пойлуч буд. дар яке аз лигаҳои ҳаваскорони Англия байни ду дастае, ки он қадар машҳур нестанд, рақобати оддӣ ҷараён дошт. дар бозӣ ягон чизи аҷиб дида намешуд. рости пушти майдон каме воиманок аст. аз ҳодисае, ки худи ҳозир рух медиҳад, ҳайрон хоҳед шуд. маҳз дар ана ҳамин лаҳза яке аз пойгоҳҳои гармидии кӯҳнаро тахриб карданд. шумо бовар намекунед, вале ин камераҳо на барои сабти футбол, балки маҳз ба хотири ба навор гирифтани тахриби пойгоҳ буданд. ин ҳатто пахши мустақим буд, ки он тамоман тасодуф ба вақти футбол рост омад. моҳи январи соли 2014 Астон Вилла ба меҳмонии Ливерпул омад. муҳимтарин ҳодисаи бозӣ дар дақиқаи 30 рух дод. дар мубориза барои туп Габриэл Агбонлахор ба рақиб бархӯрда баъдан ба пушти лавҳаи рекламавӣ афтид. ҷолибият дар ин ҳолат вокуниши мухлиси Ливерпул аст, ки дар наздикӣ нишаста буд. ӯ чунон аз ин ҳодиса хушҳол шуд, ки ба ҷои ёрӣ додан ба футболбоз фотоаппаратро гирифта Агбонлахорро сурат гирифт. Парвиз ТВ бихаб. пас аз 7 сол ин сурат дар Твиттер пайдо шуд. касе ӯро аз болои фотоаппарат аксбардорӣ кардааст. твиттери расмии Астон Вилла ҳатто ин суратро дар саҳифаи асосӣ ҷой дод. ана акси аслиро пас аз чанд соли интизорӣ писари ҳамон мухлис нашр кард. мухлисон дар майдон бисёр вақт нисбати рақибон беэҳтиромӣ мекунанд ва ба майдон ҳар гуна ашёро мепартоянд. фикр мекунам шумо дар ёд доред, ки дар бозии Лион ва Марсел мухлисон Дмитрий Паетро бо шишаи об заданд. дар натиҷа он бозӣ ҳатто қатъ карда шуд. соли 2014 бошад, дар бозӣ зидди Атлетико яке аз мухлисон тавонист бо зажигалка ба сари Роналду занад. он лаҳза Криштиану бо Серхио Рамос суҳбат мекард, вале ногаҳон сарашро қапида ба замин нишаст. ин лаҳза аз мадди назари бисёриҳо дур монд, зеро бозӣ ба анҷом расида буду футболбозон ба утоқи либосивазкунӣ мерафтанд. аз пушти ин кор Атлетикоро 600 000 евро ҷарима карданд. вале аҷибтарин ашёе, ки мухлисон ба майдон партофтаанд, сари хук мебошад. 23 ноябри соли 2002 нимҳимоятгари Реал Мадрид Луиш Фиго аввалин бор дар Камп Nou зидди собиқ дастаи худ бозӣ кард.
он рӯз мухлисони барса чизе ки дар даст доштанд ба тарафи фигу мепартофтанд. Зажигалка, шиша, стакан, тӯбчаҳои гольф. Аммо аҷибтарин чизе ки партофтанд ин сари хук буд. Дар натиҷа довар бозиро 15 дақиқа манъ карду боз идома дод. Агар дар ин рақобат мухлисон ба вақти бозӣ таъсир расонда бошанд, пас дар рақобати Сандерленд ва Ливерпул онҳо натиҷаи бохӯриро тағйир доданд. соли 2009 Даррен Бент ба дарвозаи Ливерпул гол зад ва ҳамааш бо шарофати пуфак тӯб мисли биллиард самти худро иваз кард. Пепе Рейна маҳз ба тарафи пуфак рафт ва ин дар ҳолест ки тӯби аслӣ ба дарвоза ворид шуд. Ба ҳамаи норозигиҳои футболбозон нигоҳ накарда ин гол ба ҳисоб гирифта шуд. ҳатто ёрдамчиҳои довар аз қарори ӯ ҳайрон шуданд. Аммо дарвозабони ҳозираи Ливерпул Алисон Бекер дар чунин ҳолат зуд ҳалли мушкилиро меёбад. Ба фикрам ҳамаи шумо медонед ки соли 2018 ӯ дар ҷоми ҷаҳон бо пуфак чӣ кор кард. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки як лаҳзае бошад тавонистам таъби шуморо болида кунам. бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. хайр, то барномаҳои дигар.